дар ҷамоати деҳоти тахти сангин ноҳияи қубодиён зиёда аз 3000 гектар замини корами обӣ мавҷуд мебошад ки аз ин дар майдони 2600 гектар кишти пахта гузаронда шудааст. айни ҳол дар натиҷаи риояи қоидаҳои агротехникӣ ин зироати техникӣ намои хуб доранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳот 2600 гектар нақша мондагӣ буданд барои кунбадона. хусандовар аст ки мона имрӯз мо 2608 гектар пахтаро ба анҷом расондем ки имрӯз нашу навои пахта бениҳоят хуб аст нисбат ба ҳамин давраи сол якчанд маротиба хубӣ дорад ки мана аз ҳисоби шонабандӣ кӯракбандӣ аллакай 10-12 кӯраки зинда дар пахта мавҷуд аст. мақсади асосии деҳқонон ва он шахсиятҳое ки дар ин ҷо саҳмдорони кор карда истоданд барои тайёр намудани пахтаҳои хушсифати репродуксионӣ барои дар оянда таъмин намудани дигар хоҷагӣ ва тухмиҳои хушсифати репродуксионӣ буда барои ҳамин ҳамаи тарбиятҳои агротехникӣ саривақтӣ гузаронда шуда истодааст. ман аз алафҳои бегона тоза кардани байни қаторҳои пахта гузарондани ягона ва дигар тадбирҳои агротехникӣ саривақт гузаронда шуда имрӯз чӣ хеле ки гуфтем дар майдони зиёда аз 500 гектар озуқаи дуюм гузаронда шудааст ва ҳоло озуқадиҳӣ давом дорад. боғдорӣ низ дар ҷамоати мазкур яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб рафта деҳқонон ҳамасола аз фурӯш ва умуман содироти меваҳо даромади зиёд ба даст меоранд. мувофиқи нақша барои содироти зироатҳои кишоварзӣ маҳсулотҳои кишоварзӣ 1444 тонна нақша доштем. мана шукрона ки 1459 тонн нақшаро мо иҷро кардем ки ин 101% нақшаро дар бар мегирад ва ният дорем ки то ба охири сол бо атрофи 60-61 тоннаи дигар маҳсулотҳо аз ҳисоби ангуру дигар меваҳо мо содирот намоем. мана айни ҳол мо дар хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммад Содиқ деҳаи фароғати ҷамоати деҳоти тахсангин қарор дорем ки майдони умумии хоҷагӣ 8 гектар 31 сотиқа дар бар мегирад. мана чӣ хеле ки дар навору дида истодем ана ангур қариби рӯзҳои ба шумор мондааст барои пухта расидан барои содироти бозор. мо ин намуди мана меваҷотро ба бозорҳои ҳам дохила ва ҳам беруна содирот карда метавонем. 1459 тонн маҳсулоте ки мо содирот кардем ин ба ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии ҳамсояи Қазоқистон буд. аз ҳамин 10 тонн зардолу 40 тонни дигар олу мо вай кардем содирот намудем. тавре ки мушоҳида намудем деҳқонон дар заминҳои аз кишти асосӣ холӣ шуда кишти такрории зироатҳоро гузаронида умед доранд ки аз он низ ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. имрӯз айни долу зарби кишти такрорӣ мебошад. мутобиқ ба нақша дурнамои сариёсати кишоварзии ноҳия 802 гектар кишти такрорӣ мо ба нақша гирифта будем ки имрӯз хурсандовар мана 914 гектар аз ҳисоби байни қаторҳое ки боғҳои навтаъсис буданд кишти такрорӣ гузарондем. дар кишти такрорӣ имсолаи мо мана бисёрта ҷоримака барои дон аз ҳисоби ғалладонагиҳо баъд сабзаводу дигар сабзавотҳое ки бо дар фасли тирамоҳ ба итмом мерасад мо ҳамонро киш намудем. деҳоти маданияти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз калонтарин ҷамъиятҳои ноҳия маҳсуб ёфта ҳар сол дар ҳудуди деҳот наздик ба 3000 тонна пахтаи аълусифат истеҳсол карда мешавад. имсол ҳам нашунамои пахтазор дар ҳудуди деҳоти маданияти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ хуб ба назар мерасад. аллакай дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Турахон Эҳсонқулов ғизои дуюми зироатро таъмин карда истоданд. бо вуҷуди сербориш омадани баҳори имсола кишоварзон технологияи коркарди зироатро хуб ба роҳ монда чунин пахтаи сифатнок парвариш карданд. аллакай дар ҳар як ниҳоли пахта то 4-5 кӯраки тайёр мавҷуд буда гулу шонабандии ниҳолҳо умеди деҳқононро дар афзоиши иқтидори истеҳсолӣ қавӣ мегардонад. имсол 1660 гектар пахта коридем. ҳамин озиқаи дуюма рафтаистай шумо чӣ хел дидагӣ ҳозир ҳамин гили шукуфусагӣ ҳамаш тон диднем ҳозир нағзе пахтон. соли гузашта 2137 тонна истеҳсол кардем. ҳосилноки 30 центнер шид. имсол мехоҳам ки насиб бошад зиёда нақша буд. имсол ният дорем ки 3400-3500 тонн
استفاده کردیم. همگی 335 گیتار کشتی تکراری ای همین 180 گیتار شولی ای. дар хуҷагии дехонӣ ба номи Турахмони Санқулов чанд сол боз аз тухмиҳои нави Хатлон 2014 парвариш мекунанд. ба гуфти кишоварзон ин нави тухмӣ то 40 сентнерӣ ҳосилнокӣ дорад. танҳо дар сурати коркарди дурусти байни қаторҳо мубориза бар зидди ҳар гуна ҳашарот имкон фароҳам меояд ки хостаҳои деҳқонон дар ба даст овардани ҳосили дилхоҳ бароварда шавад. имсол 250 гектар бод чиз гузошта ҳозир нашномаи пахтоҳо хеле нағз ҳастанд. якум озуқа тамом шуда, дуюм озуқаро сар кардагимон. 4 маротиба байни қатор коркар кардем. бо як бори дигар байни қаторро коркар метем. баъди дуюм дори сар шид. нашномаи пахта нағз, ҳар курак якта нимта ҳастай, гулушона ҳаст ҳозир ба. аз ҳашаротҳои зараркунанда имен дорем ҳозир нест, ҳамаша коркар кардем. нақшаи кишти такрории зироат дар деҳоти маданият 330 гектарро ташкил медиҳад. деҳқонон дар заминҳои холишудаи пиёзу ғалладонагӣ, шолӣ, ҷуворимакаи дон ва лӯбиё парвариш мекунанд. тавре мушоҳида мекунед нашонамои шолӣ хуб буда. деҳқонон ҳар сол аз ҳисоби кишти такрорӣ то 70 сентнери шолӣ истеҳсол мекунанд. имсол бо беҳтар кардани вазъи обрасонӣ майдони кишти такрорӣ дар қиёс бо соли гузашта зиёд карда шуд. тавре аз идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ иттилоъ доданд бо таъмиру таҷдиди истгоҳҳои обрасонӣ тавонистанд ки мушкилоти камчинии обро бартараф кунанд. сари вақт тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ва дигар иншооти обрасонӣ боис гардид ки ҳосилнокии ҳар гуна зироат баланд гардад. мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ин мавсим ният доранд ки вазъи мелиоративии беш аз 100 гектар майдонҳои киштшавандаро беҳтар кунанд. барои кӯмак ба кишоварзон имконоти хуби молиявӣ ва техникӣ вуҷуд дорад. маҳз истифодаи мақсаднок аз ҳар ваҷаб замини кора муҷиб шудааст ки деҳқонони ноҳия фаровонии маҳсулоти тару тозаро дар бозорҳои дохилӣ таъмин кунанд. дар ноҳияи фархор имсол мувофиқи дурнамо бояд дар майдони умумӣ 8022 гектар кишти такрорӣ гузаронида шавад. барои самаранок истифода бурдани ҳар як қида замини курами обӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ то имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 6593 гектар аз ҷумла дар 1540 гектар кишти ҷуворимакаи дон, 1044 гектар шолӣ, 206 гектар зироатҳои техникӣ, 621 гектар сабзавот, 353 гектар полезӣ, 675 гектар ғалалӯбёгӣ ва дар майдони 2010 гектар кишти такрории зироатҳои хӯроки чорво гузаронида шудааст. дар хоҷагии Сомониён ва рахши ҷамоати деҳоти Фархор ки самти фаъолияти хоҷагиҳои мазкур пахтакорӣ, чорводорӣ ва боғдорӣ ва зироаткорӣ аст, нақшаи дурнамои кишти такрорӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар хоҷагии Рахш баъди ҷамъоварии ғалла дар майдони 50 гектар кишти такрории ҷуворимакаи дон, 4 гектар полезӣ, 2 гектар ғалалӯбёгӣ ва 3 гектар шолӣ гузаронида шуда, аҳли заҳмат ният доранд ки рӯзҳои наздик боз дар майдони зиёда аз 2 гектар сабзавот кишт намоянд. дар фермаи ширию молии хоҷагӣ ки соласол саршумори чорвои хушзод зиёд карда мешавад, барои таъмини чорвои мавҷуда бо хӯрокаи серғизо, кишоварзон ҳар сол дар ин давра дар қатори дигар номгӯи зироатҳо асосан майдони кишти такрории ҷуворимакаи донро зиёд менамоянд ки имсол майдони кишти он нисбат ба солҳои пешин 20 гектар зиёд карда шудааст. дар ноҳия мувофиқи маълумоти раёсати идораи кишоварзӣ ҷамъоварии ғалла дар 6022 гектар заминҳои корами обӣ пурра ба анҷом расидааст ки ҳосилнокии он ба ҳисоби миёна аз ҳар як гектар 41.3 сентнерро ташкил медиҳад. аз ҳисоби ин майдонҳои кишт, ҷамъоварии зироати хӯроки чорво ва алафҳои табиӣ то имрӯз дар ноҳия 41100 тонна хӯроки чорво захира карда шудааст ки имсол ин рақам бояд ба 56622 тонна расонида шавад. дар хоҷагии давлатии зотпарварии ҳисори ноҳия имрӯзҳо дар баробари ҷамъоварии зироати хӯроки чорво кишти такрорӣ низ идома дошта, дар хоҷагии аҳли заҳмат аллакай беш аз 50% нақшаи дурнамои хӯроки чорворо захира намуданд. 40 гектар заминда ғалла киш карда будем, ғалла дарава гирифтем, кишти такрорӣ ҷогоримока шинондем барои хӯроки чорво, 20 гектар барои дона, 20 гектар барои хӯроки чорво, 40 гектара ҷошта мо мака кардем. ки ҷое ки замина холӣ мешаванд, мо кишти такрорӣ олик мана як 3 гектара ҷубт кардем, тайёр кардем,
мо шинонданем. дар хоҷагӣ зотпарварии ҳисор илова ба ҷамъоварии ҳосили ғалла аз заминҳои кӯрами обӣ ва мавзеи олимтой аҳли заҳмат иқдом гирифтанд ки аз кишти такрории ҷувори макка ва ғалалубёгӣ низ ба қадри кофӣ хӯроки чорво захира намоянд. Бо ин мақсад имрӯзҳо дар хоҷагӣ бо ҷалби техникаи лозима ҷамъоварии хӯроки чорво ва кишти такрорӣ идома дорад. Дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия бояд то санаи 15 июл кишти такрорӣ пурра ба анҷом расонида шавад. дар ғалазори хоҷагиҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маҳсулнокӣ ва сифати баланди ҷамъоварии ғалла бо истифода аз техникаҳои нави муосир, комбайнҳо ва механизмҳои тойбандию боркашон баланд аст. ин асосан комбайнҳои муосири тамғаҳои нива эффект, росселмаш, комбайн класс, NSA, Palese мебошанд ки корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг 9 адад ба хоҷагиҳо ва шахсони воқеии вилояти Суғд бо усули иҷораи молиявии лизингӣ таъмин намудааст. ин комбайнҳо дар маркази хизматрасонии техникии шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Истарабшан, Бобоҷон Ғафуров, Мастшоҳ, Деваштиж ва Ашт мавҷуд буда 2 адади онро соҳибкорон ва 2 адади дигарро ҷамъияти ободкорони сабз ва кооперативи тиҷоратии хоҷагии деҳқонӣ Бобомақсуд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров харидорӣ намудаанд. ин техникаҳои пуриқтидори муосир дар ҳосилгундории маҳсулнокӣ баланд доранд. мувофиқи нишондиҳандаҳои муҳандиси техникӣ дар идоракунии сифати ҷамъоварии ҳосил ва муҳимтар аз ҳама ҷамъоварии беталафи ғалла ва коҳи ғалла бартарию афзалияти худро нишон медиҳанд. бо комбайнҳои нав талафоти ғалла кам шуд. бо комбайнҳои кӯҳна талафоти ғалла 20-25%-ро ташкил медод. ин ҳамаш даромаднокӣ ба хоҷагӣ мебошад. ҷамъоварии ғалла бо комбайнҳои нав бо сурати тез мешавад. бо дастури пешвои миллат Тоҷик Агролизинг тавонист ки пардохти мавсимиро ба роҳ монад, то ин ки хоҷагиҳо шаҳрвандон пардохти маблағҳои лизингиро ба иҷро биёранд. зеро дар ҳар як мавсим вазъи хоҷагиҳо беҳтар шудан мегирад марҳила ба марҳила. аллакай таҷриба нишон дода истодааст ки хоҷагидорон тайёр ҳастанд боз аз комбайнҳои ғалладарави нива эффект харидорӣ намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дархостҳо ба харидории техникаю таҷҳизоти кишоварзӣ зиёд ва фоизи пардохти маблағҳои иҷории молиявӣ низ баланд мешавад, зеро истифодаи техника, мошину механизмҳои наву замонавӣ аз омилу имкониятҳои баландбардоштани самаранокии замину даромаднокӣ аст.